зан шуълаи нуре аст, ки дар ҳар як хонадон меафрӯзад. агар меҳру муҳаббаташ, ишқу алоқааш, эҳсосу тавонаш набошад, зиндагӣ сард мегардад. вақте номи занро ба забон меорем, модар пеши назар меояд, нафаре ки ҳастиашро барои тарбияи инсон мебахшад. агар зан модар бузург намебуд, ҳазорсолаҳо шоирону нависандагон дар бораи ӯ достонҳо, шеърҳо эҷод намекарданд. як байти шоири мумтози мо Мирзо Турсунзода аст ки мегӯяд: зан агар оташ намешуд, хом мемондем мо, норасида бодаи дар ҷом мемондем мо. занҳо ҳамеша бо сабру таҳаммуланд, дардҳоро шифо медиҳанд, бо дуояшон роҳро равшан мекунанд. ҳар ҷо ки зан ҳаст, онҷо умед, гармӣ ва зиндагист. модар аз ҳама чизи ширин. модар ҳам хемеша ки кӯдакот калонай, кӯдакот да пеш ҳама вақт калонам бошам, майда метавонам. то фарзандаш то хона надурояд, модар хоб намерад. вақти ман ёш будам, хушдумани ман то ҳозир дар ин калимаҳо дар калами истодагӣ мегуфт ки вақте ки кӯдак майда хоб намемонад, я мисол модарро намемона хоб кунӣ. вақте ки кӯдак калон меша, модар худаш хоб намерад. модар ин ай ҳама чизи наздиктарин, ширинтарин, меҳрубон, сарҷамкунии хона модар мебошад. фирӯза зубайдова, зани муваффақ, модар, бибӣ, омӯзгор ва варзишгаре ки бо масъулият ва муҳаббати беандоза ба зиндагӣ ва варзиш намунаи ибрат аст. ӯ кӯшиш мекунад на танҳо қавӣ бошад, балки дигаронро низ ба кори созанда ва ҳаёти солим ҳидоят намояд. он ҷое ки зан варзишгар аст, оила солим мешавад. ман мисол мебиём ай саҳар ай соати 9 то соати 6 то охири варзишгар то наравам намерам. касе ки омадания занг мезанам мебиён, ҳамашон машқ мекунанд. яхе талабое ки дарсошон тез тамом мешавад, мебиён барвақттар. мисол соати 3 не, соати 12 мебиён, соати 1 мебиён. барои мин мо рӯзи дар рӯз дар инҷоем. мо талабаро тайёр мекунем ва ғайр ай парондан ва ё машқи умумии ҷисмониам тайёр мекунем. мо мактаби маҳорати олии варзишием. дар мактаб мо толори варзишӣ дорем, мерам, ҳам медавам. тамоми мушакҳои баданашон кор мекунанд. барои ҳамин камон кашидан қувват дар кор аст. яхе кӯдакон мебиёнд, қувват надоранд. мо бояд тайёр мекунем, бармепаронанд. ӯ аз хурдӣ ба варзиш шавқи беандоза дошт. ишқи баланд ба варзиш ӯро водор кард ки ба намуди варзиши ҷудо машғул шавад, вале ба майдони камонбарӣ омадани ӯ достони дигаре дорад. соли 1980 олимпиада дар Москва буд. тамошо мекардам, ба мегуфтам ки ахири ман ҳамин варзиш да мерам, апамда мегуфтам. ба орзуам расидам. вақте майдакимда мехостум машқ мекардам, модарам намемон, мегуфтан ки чӣ мекунӣ варзиша? ту бояд авқот пази шавҳар мекунӣ, пага нагӯянд ки наметонӣ чӣ кардан, шарманда накунӣ мора. хай ман гуфтам майлаш. вақте ки синфи 8 тамом кардам, коллеҷи тиббӣ қабул шудам. дар ҳамон вақте ки мехондам, дугона пайдо кардагӣ будам. баъд вақте ки дугонам гуфт ки фирӯза, рафтем дар стадиони Динамо уштингиро қабул кардестан дзюдо. ман қа хурсанд шудам ки майли. баъди дарс дарида рафтем, машқ мекардем ду каса. вай партов, ман истодам. дар вазни 48 кило гӯшти мегирифтан дзюдо. ба ман хеле маъқул буд гӯшти. ҳавас мекардам, гуфтам ки зур мешавам. ягон кас мадар чақа уфта наметавонад. чанд шаҳрҳо мерафтем, меомадем. баъд вақташ расид ки камакак гапомон бо мураббии гурех. ба ман гуфтам ки машқ намекунам дигар.
вақте ки ту баҳс мекунӣ чизе намераса. Ба ман гуфтам, мураббида гуфтам ки намебиём, ҳозир мебиём, мега гуфтум ку мебиёӣ. Ба рафтам камонварӣ. Вақте ки ту машқ мекунӣ, чизе ки намерасата, ранги танат дигар мешад. Мы с Зубайдовой Фирузой очень знакомы давно. Мы начинали вместе у одного тренера Иванова Виталия Егорыча. Когда Фируза пришла, я уже была мастером спорта, а Фируза тоже, она пришла с другого вида спорта, она увидела этот вид спорта, ей очень понравилось. Она занималась дзюдо, была кандидатом мастеров спорта по дзюдо. Пришла в этот наш вид спорта, ей очень понравилось, и она осталась здесь тренироваться и тоже достигла больших успехов. Фируза очень активный спортсмен. Она очень активно везде выступала. И сейчас, после возрождения этого вида спорта, после военных всех действий, мы с ней вместе начинали этот вид спорта поднимать в Таджикистане. В Таджикистане она очень активно принимает участие в этом виде спорта, хочет, чтобы часто наш вид спорта развивался, поднимался. Она старается находить разные соревнования, турниры, чтобы участвовать и выезжать, вывозить нашу команду. Вақте ки ман ҷудо машқ мекардам, модарам хеле зид будам. Мерафтам, мехондам, машқ мерафтам. Ҳеҷ ки намедонист. То дар телевизион нишон додан, баъд модарам, падарам ва ё дидан. Хешовандом хеле хурсанд буданд, гуфтанд чӣ хел нафс, оилаи модар спортсмен ҳастай. Модарам неки зид буданд. фирӯза бар он андеша аст ки намуди камонбарӣ назар ба дигар намудҳои варзиш ба он фарқ мекунад ки сину сол муҳимият надорад. Бо даст додани имконият ҳамеша кӯшиш мекунад ки кӯдакон, наврасон ва ҷавононро ба тарбияи варзиши камонбарӣ ва ҳаёти солим водор созад. Ман 22 сола будам, 87 солда омадам. Мураббӣ омад, гуфт ки ту чанд солаи? Ман гуфтам 22 сола. Ки не дер шуда, намегирам. Мо ёшоя мегирем, ту пир шудӣ. Баъд дигар мураббӣ гуфт ки биё пеши ман тия мегирам. Мада фарқ надорад пири ёши, биё мада машқ кун. Ҳамхе машқ кардам. Баъди ним сол ман устоди варзиша нишон додам. Вақти шӯравӣ буд аз камонварӣ дар мусобиқаи берун аз Тоҷикистон баромад мекардем. Вақте ки ҷанг сар шуд, 90 сол, ҳама партофтем. Ман шавҳар кардам, 94 солда ман шавҳар кардам. Аз қафои зиндагӣ чӣ хел кӯдакон майда, чӣ хели машқ. Фикри машқам намекардам, намегуфтам ки ман ҳоли ягон ҷо мебарам. Ман гуфтам тамом шуд, ба ҳамин варзиш тамом шуд. Яки 2003 сол мада занг задам, гуфтам ки биё ҳозир камонвария мекушоем. Шумо одамое ки вақти пеш машқ мекардам, биёен шумо машқ кунед. Ман хурсандӣ дилм, гуфтам ҳозир дилм мекафад. Машқ мекунам, ҳозир мураббӣ кор мекунам. Ай 2004 сол мураббӣ кор кардастам та ҳозирам. Сама мама 4 детей, у нее 4 мальчика, и все равно она этот вид спорта не смогла бросить, все равно опять вернулась, стала заниматься, тренироваться и агитировать побольше детей. И она очень этим видом спорта болеет душой и сердцем. 13 сола, 12 сола мо сар мекунем оя. Машқи омӯхта мекунем шуна. Як хелошон мепартоянд, як хелошон машқ мекунанд. Хеле кам мебиёнд камонварӣ. Як хело мебиёранд кӯдаконшуна, ё додарошуна, ё хоҳарошуна, мегӯянд ки чие камонварӣ? Ба худошон сар мекунанд. Чанд нафар варзишгар дорам ки додарошон овардан, хоҳарошон овардан, худошон сар кардан машқ кунӣ. Барои навомадагӣ ҳастай, барои кӯдако ҳастай, барои калоно. Вақте ки ту машқ намекунӣ, ӯ мушакое ки бадан, мушакое ки кор намекунанд камонварида, ва ё наметавонанд кашидан. Мо ҳар рӯз мепаронем, ҳар рӯз мекашем ҳамон камона, мушакои мо омӯхта шудагианд. Ва ин камонварӣ варзиши ҳиссиёт мегӯянд ку.
вақте ки ту мушакҳои баданта мекашӣ ҳис накунӣ, ту наметавонӣ задан дар нишон. Ҳар вақте ки мегӯм нав кӯдакоя омӯхта мекунӣ, нав меге ки ҳозир чемпионои нав мешад ва бас мекунанд меран. Намуди мо камакак қимтарай, ҳам қиматай, камона мо қиматай. мураббӣ дар тарбияи насли наврас саҳми бесобиқа дорад. муваффақияти ҳар як варзишгар ҳам аз ӯ вобаста аст. Пас мураббӣ кист? қадри мураббӣ дар назди шогирд чӣ гуна аст? муҳаққиқони илму адаб қадри устодро вобаста ба тарбияи онҳо баҳо доданд. ҳисси модарӣ ин дар хуни зан мемонад, барои ин ки ман берун аз хона дар варзиш кор мекунам, ҳамон писару кӯдакҳо мебиёянд, ман на фақат ранги мураббӣ нигоҳ мекунам, ҳам ранги модар, барои ин ки ҳамон кӯдакҳое ки мебиёянд, мо ранги модар ба ваё тарбия мекунем. Падару модаро хеле аз мо хушнуданд, мегӯянд ки муаллима шумо чӣ қиқати ино гап мезанед ки гапи шуморо гӯш мекунанд. Ман гуфтам мо ҳам ранги модарем, мо ҳам нигоҳ мекунем, агар ваё раҳи бад дарава, мо ваёя раҳи бад мегардонем. алҳол агар дар бораи Фирӯза суҳбат кунем ва равшан беандозаем нисбати фаъолияти корияш, бисёр як зани қобилиятнок, як зани аст ки ба номус, чӣ дар ҷодаи варзиш, чӣ сиёсию давлатӣ, чӣ дар меҳнат, чӣ ваҳдати доимо суҳбаташ дар оромӣ аст, суҳбаташ дар тарбияи варзишгарон аст ва аз ин гуна занҳо ки мисли Фирӯза аст, агар бисёр бошад, бисёр бо як сайқали варзиш, пешрафти варзиш дар кишвар ҳамчунон баланд мегардад. ҳамчунин ногуфта намонад бо ташаббус ва ғамхориҳои бевоситаи ҷаноби олии муҳтарам Эмомали Раҳмон аст ки имрӯз на танҳо риштаи қайғиронӣ ё ки риштаи камонварӣ, балки кулли намудҳои варзиш ба як сатҳи боло рафтааст. фирӯза зубайдова пас аз соатҳои серташвиши корӣ ба муҳити дигар ворид мешавад. ҷаҳоне пур аз меҳру муҳаббат, ки хастагиашро бартараф мекунад ва рӯҳашро тоза менамояд. ман 4 писар дорам, 3 келин дорам. мебиём, писарон мегӯянд модарам монда шудӣ, авқот хӯр бишин ховра. вақте ки писарот пешвоз мегиранд ё вақте ки мегӯянд модарам ҳозир бесто мо мебиём, мо туя мебарем то хона, ба ман бисёр нерӯи иловагӣ мебахшад. шояд гумон кунед чӣ гуна варзишгар, мураббӣ метавонад дар ҳама кору пайкор муваффақ бошаду онро идора кунад. фирӯза варзишгари муваффақ аст, ҳамзамон модар ва бибии ғамхор. ва чӣ гуна як зан метавонад ҳамаи инро ба самон расонад? вақт ҷудо мекунам ҳам барои оилам, ҳам барои варзиш. вақте ки ман аз тамрин хона мебиём, ҳама чи аёдам мебурад, фақат хона, барои ин ки наварачам мара пешвоз мегирад. кӯдаком ҳама вақт кӯдако камакак дер кунам, кӯдако мегӯям буча дар куҷое биё тезтар, ҳозир авқот мехӯрем, шумо нестем. хурсанд мешавам ки фарзандон ман аёдашон намебурорам, дар корам бошам, мебаранд то кор мепартоянд, мана мебиёянд. раҳмати калон ба шавҳарам, ба хушдоманам дастгирӣ мекунам. мана хусурум буд, бисёр мара дастгирӣ мекард барои ҳамин варзиш, машқ мекунам. хеле хурсанд буданд. баъд вақте ки одам дар кор мешавад, ҳама ҷо
вақти худро ҷудо мекунанд, тақсим мекунанд, ҳам барои оила, ҳам барои варзиш, ҳам барои мураббигӣ гуфти шумо. ҳамарӯза мебинам ки бо шогирдонаш машқу тамрин мекунад барои мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуравӣ, сатҳи байналмилалӣ, сатҳи Осиё. ҳамарӯза майлу талош мекунад ки ҳам худаш ва ҳам шогирдонаш парчамбардори ҷумҳурии Тоҷикистон бошанд. ҳамчунин ба ҳамаи мушкилоти зиндагӣ нигоҳ накарда ба ҳамарӯза майлу талош мекунад ки дар вақту соати дарсӣ бо шогирдонаш машқу тамрин кунад ва дар ин солҳо чандин устодони варзиш оиди камонварӣ, номзадҳои устоди варзиш оиди камонварӣ тайёр кардааст ва дар ҷумҳурӣ, хориҷ аз ҷумҳурӣ онҳо кор ва фаъолият мекунанд ва муаррифгари давлату миллати худ ҳастанд. Якта наверам синфи як мехонад, якташ соли дига синфи як мерад ва ё нигоҳ мекунам вақте ки ман баромад мекунам хеле хурсанд мешавам. Ҳам ранги бибӣ мегӯянд, ҳам чемпионка бибӣ мегӯянд. оила барои ҳар як инсон такягоҳ аст. аммо вақти сухан дар бораи мусобиқа меравад, мо аз ин модар пурсидем: оё шавҳар ва фарзандону наберагон барои дастгирӣ ба мусобиқаҳо меоянд? омӯди камонварӣ писарон вақте ки хурд ҳастанд машқ мекарданд. Лекин ҳамашон баъд гузаштанд баскетбол, футбол. ҳозир ҳамашон қариб ҳамаш кор мекунанд. Неки як писарам бо шавҳарам баскетбол машқ мекунанд, гоҳ вақт баромад мекунанд. намуди камонварии ягон кас нагирифта. ман орзу дорам, яки навераҳоам сар мекунанд парондани аз камон. неки ман орзу бисёр дорам, неки кӯдакҳо худошон калон мешаванд. чизе ки ваё мехоҳанд ҳаваё худошон интихоб мекунанд. вақти мухлисӣ мебиёнд мекунанд, мисол шавҳар ё фарзандо, ту ҳиссиёти ту дигар хел мешавад, мехоҳӣ ки нақстар баромад кунӣ. қавӣ будан барои зан маънои сахтдилӣ надорад. зан метавонад устувор бошад, вале ҳамзамон бо меҳрубонӣ дунёро равшан кунад. мегӯянд ки варзиш саломатӣ не, ҳамашон касал мешаванд ва азбаски ки бисёр машқ мекунанд. Не, варзиш барои зан хеле хуб аст. вақте ки зан солим бошад, фарзандошам солим мешаванд. барои ҳамин варзиш албатта бояд зано машқ кунанд. ҳозир бисёртар шудагӣ, аввалу кам машқ мекарданд зано. ҳозир бисёртар шудагӣ. мехостам ки духтарҳо зано напартоянд варзиша, машқ кунанд. ӯ то имрӯз дар мусобиқаҳои сатҳи гуногун бо ғайрату матонат иштирок намуда, фаъолияти варзишии худро бо талоши пайваста идома медиҳад. орзу ва ҳадафаш ин аст, ки бо маҳорати баланд ва рӯҳияи ватандӯстӣ номи Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ сарбаландона муаррифӣ намояд. ман қаҳрамони чандкаратаи Тоҷикистон будам. берун аз Тоҷикистон якчанд мусобиқаи турнирро иштирок кардам, ҷои аввалро гирифтам. 26 сол дар моҳи январ дар Федератсияи Русия ҷои дуюм ишғол намудам. орзу дорам ки варзишгарон, талабон нағз баромад кунанд, дар берун аз Тоҷикистон ҷои аввалро ишғол намоянд. бояд гуфт ки аз пеш бозиҳои Осиё аст ки талошу ҳаракатҳои Фирӯза дар он аст ки ба бозиҳои Осиёи ширкат карда ва омодагии варзишгарон хуб намуда, то ки парчами варзишро дар ин бозиҳо варзишгаронаш баланд бардоранд. ва аз фурсат истифода бурда иди модарон аст, на танҳо Фирӯза, балки тамоми хоҳарону модарони кишварро табрик намуда, барояшон зиндагӣ бурбодиҳои беназир таманно менамоям ва мехоҳам ки доимо дар хонадонашон хушнудиву фароғатӣ ва зиндагии фирдавсӣ доимо қарор дошта бошад.
варзиш барои занон рамзи қувват, зебоӣ ва иродаи шикастнопазир аст. Он ба ҳар зан имкон медиҳад, ки қавӣ, мустақил ва боэътимод бошад, ба нерӯи худ бовар кунад ва барои расидан ба орзуву ҳадафҳояш устуворона талош намояд. Зан дар майдони варзиш на танҳо барои пирӯзӣ мубориза мебарад, балки намунаи матонат, сабр ва рӯҳи баланди зиндагӣ мегардад. имрӯз мо бо ифтихор таъкид мекунем, ки варзиш роҳи равшанист ба сӯи муваффақият, болидарӯҳӣ ва саодати занон. Зеро зани солиму фаъол пояи устувори оила ва ҷомеа мебошад.